Боз дар дасти Афросиёб асп бо номи Мерседес АМГ, асп аз шаҳри Душанбе, аспи Ҳоҷиев Довудҷон. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Солими дар майдон буда аз номи сардори ЭКО-ГАИ шаҳри Панҷакент акои Низомиддин як адад яхдон, 5000 рубли Россия. Паҳлавон Афросиёб, асп бо номи Мерседес АМГ. Карте дилашон ҳаппа ҳалол карданӣ. Офарин, нарасида такабун, нарасида такатона гиред, тохтосе. Солими дар майдон буда аз номи сардори ЭКО-ГАИ акои Низомиддин як адад яхдон, 5000 рубли Россия буд. Афросиёб паҳлавон, деҳаи Яккахона, фарзанди Бурҳон паҳлавон, асп бо номи Мерседес АМГ, аспи Ҳоҷиев Довудҷон аз шаҳри Душанбе. Марра муборак. Исмат, бор кун, бор кун, такя бор кун. Замин бабурда парте, чӣ ту такя додӣ? Э, ма, э, така бардоро. Э, инҷа биё, такя дига ягон ка банати. Такя беғайр Исмат ягон ка намебара. Ба дасти такабар нарасид. Ако Солим чӣ? Не, не, даст битер. Солими дар майдон буда як сар гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Худат бар фақат. Ягон кас набара. Тарафи рости майдон. Кам тараф қафо илтимос. Солими дар майдон буда як сар гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Ҳозир мана, дӯстони азиз, мана Ҳайдар, Ҳайдар ҳама нағз мешиносад. Ҳайдари ёригӣ, Ҳайдари колхотин, Ҳайдари умуман Зарафшонӣ. Худо хоҳад, 15 000 российский мешавад. Мана ҳозир партоб. Мана тамошо кун, Ҳайдар, нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Мана Шоҳҷон, мана Ҳайдар Алӣ, мана Азалшоҳ. Шумо намедонед пула гирим? Тез парто, тез парто ва дер шуд. Дуюм соли монам номада. Тез. Пиёдаҳои дасти рости майдон, гуррезе асп омад. Боз дар дасти кадом як меҳмон. Гуррез, пиёда гуррез. Ин асп бо номи Кабирхан, Кабирхан, Шавкат паҳлавон, аспи амаки Абдуҷобир. Пиёда гуррез, пиёда гуррез. Ин Кабирхан нигоҳ намекунад. Омад, омад, омад. Пиёда гуррез. Солими дар майдон буда як адад гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Шавкат паҳлавон, аспи амаки Абдуҷобир, асп бо номи Кабирхан. Мустаҳкам шавед, паҳлавон. Аспи падари Беҳрӯз Қассоб, Фирӯз ако, ҳаракат кунед. Кабирхан. Мустаҳкам шавед, паҳлавон. Лоақал дохили 20 метра дароред. Бачи майда бари гап задоси, дадасти ман набошад, ман ба фармон тиям, ман мегӯям радохи, ин хелам мегӯям, биён биён худо, оне ман мегӯям, ино намекунад радохи. Ҳар кас фоидаи худаш охи, ман вазифаи эълон ту ҷир ҷир гузор кардам, ха? Ҳар равам охи, ҳаракат кунед, паҳлавон. Ҷониби марра ғайри ана ҳамин паҳлавон гардонда. Пиёда гурез, пиёда гурез. Пиёда гурез, ғайри ана ҳамин паҳлавон гардонда. Не, худаш оли 20 метра дар берун буде. Кашед, иҷозат аст, оли дар берун буде. Ана акун даромадан, ана акун ғайри ҳамин паҳлавон гардонда. Ана акнун олими дар майдон буда як адад гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Паҳлавоно гардонда мебиёред, гардонда. Рост овардан мумкин нест, гардонда. Ҳаракат. Гузардасти Меҳрони Дашти Қозӣ буд. Ҳаракат кунед, паҳлавоно, гардонда. Паҳлавоно аз 20 метра гардонда. Зодрӯзитон муборак шавад. Имрӯз зодрӯзи яке аз меҳмонони олиқадри имрӯза, акои Шӯҳрат, яке аз бародарони аспдӯстдор аз деҳаи Мазори Шариф, зодгоҳи Лоиқ Шералӣ, меҳмони имрӯзаи ин давра. Зодрӯз муборак, акои азиз. Шерроз гардонда гӯед, гардонда. Рост будааст, рост овардан мегирифтагедана. Ҷониби марра, ҷониби марра, ҷониби марра, ҷониби марра. Солими дар майдон буда як сар, солими дар майдон буда як сар гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Як адад то илова гардид болош як. Натозед, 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 натозед. Ой, такетона гиред, дута така бардор шумо кани. Такетона гиред, рафтохи. Аспи кабуд натозед, ин кас вай. Овардос. Рост кабуд. Аспи кабуд красы метиҳамата. Аспи кабуд красы метиҳамата. Иҷи биё, иҷи биё. Иҷи биё. Нарас кида ту чӣ хеле ту? Курда ту майдон мерис ту. Соле дар майдон буда як сар гӯсфанд, 5000 рубли Россия. Ба болояш соҳибмаракаҳо як сар асп туҳфа карданд. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, Асп бо номи Снайпер, аспи Беҳрӯз Замонов, деҳаи Урметан, гузари Исковат. Марра муборак! Така бор кунед, така бардор кунед, така бардоро шумо кунед. Инҷа бер, Исмат, Исмат, ҳай кунед, ҳай кунед, ҳай кунед. Бародаро, марра холӣ кунед. Якта палвони парофтагӣ истад, ҳама рафтан гирад дарчи. Ҳайгӯ, Исмат, бор кун такя. Такя бор кун. Ҷаҳон, инҷа бед, фоли бигиред. Такя бор кун, Исмат, такя бор кун. Ҳозира солими мирафтаги як боз 5000 рубли русӣ мешавад майдонба. Солиме ки ҳозир омад, як сар гӯспанд, як сар асп, 5000 рубли русӣ пул буд. Ҷаҳон Паҳлавон, деҳаи Фароб, асп бо номи Снайпер, аспи акои Беҳрӯз Замонов, деҳаи Урметан, ноҳияи Айнӣ, гузари Исковат. Марра муборак, хуш омадед, ако. Таки майдон бирафтагӣ як бузғола 5000 рубли русӣ. Солими дар майдон буда, аз номи канали Умед Видео, як сарбуз, 5000 рубли русӣ. Бовар кунед, ин соҳиб маъракаҳо ба даҳҳо буз меарзанд, ба даҳҳо асп меарзанд. Дар тамоми маъракаҳои водии Зарафшон саҳми худашонро мегузоранд. Зинда бошанд. Солими дар майдон буда, аз номи наворбардорои гурӯҳи Умед Видео, як сар буз, 5000 рубли Россия. Ба канали Умед Видео аъзо шавед. Дар Телеграм гурӯҳ дорем, канал дорем. Эълонҳои бозиҳои бузкашиам метавонед аз ҳамон ҷо дарёфт кунед, аниқу дақиқашро. Солими навбатӣ мешавад баъд аз ин солим, аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси федератсияи бозии бузкашӣ, аз номи Беҳрӯзҷон Замонов, соҳиби асп бо номи Снайпер, аз номи Ҳоҷи Афзалшоҳ, соҳиби асп бо номи Тоҷикистону Атела, аз номи акои Шоҳи Ҷаҳон, соҳиби асп бо номи Красавчику Белый Медведь, 400 доллар мешавад. Ҳозира солимӣ дар майдон буда, аз номи ҳозир ҳозир аз номи канали Умед Видео, ки дар Телеграм, дар Ютуб канал дорем, 43 000 нафар аъзо, яъне шумоёни азиз, як сарбуз, 5000 рубли Россия дар майдон. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Ба Телеграм канали мо низ аъзо шавед. Эълонҳои аниқу дақиқи бозиҳои бузкаширо аз он ҷо хоҳед фаҳмид. Ман аз Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси федератсия, садҳо маротиба миннатдор ҳастам, ки барои мо бовар кардаву эълонҳои амиқу дақиқи бозиҳои бузкаширо ба мо вогузор мекунанд. Хоб, хоб, ва мо ба самъи шумоёни азиз мерасонем. Солими навбатӣ мешавад 500 доллар. Эй, тарафи рости майдон, илтимос, эй пиёдагардо, камтарак қафо иститон, илтимос. Эй мардуми дасти Солими навбатӣ. Барои бехатари худатон, илтимос, асп асп назанад. Солими навбатӣ мешавад, аз тарафи мухлисони асп бо номи Снайпер, ёру бародарони акои Беҳрӯз Замонов, Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, Ҳоҷи Афзалшоҳ, акои Ҷамшед, акои Шоҳи Ҷаҳон, худи соҳиби асп бо номи Снайпер. Беҳрӯз Замонов дар умум $500 мешавад. $500. Солими ҳозира аз номи наворбардорои гурӯҳи Умед Видео, шогирдони азизи ман, як сарбуз 5000 рубли Россия. Болои ҳамин солим ба аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад бо 200 сомони дига добавка шуд. Эълон кунед, Умедҷон. Як сарбуз 5000 рубли Россия, 200 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад. Зинда бошанд, хуш омаданд. Води Зарафшон ҷабе. Солими дар майдон буда, як сарбуз 5000 рубли Россия. Оянда солими навбатӣ аз номи Ҳоҷи Олам, соҳиби асп бо номи Спартак, Спартаки Саиди Надир, $100 дигар, 5000 рубли Россия дигар илова гардид. Дар умум $600 мешавад. Раҳмат акон. Солими ҳозира дар майдон аз номи наворбардорои гурӯҳи Умед Видео, шогирдони азиз, як сарбуз 5000 рубли Россия аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад, 200 сомонӣ илова гардид. Як сарбуз 5000 рубли Россия, 200 сомонӣ дар майдон. Шазо шу. Э, бародар, э, ду кас байни майдон баштагист. Ё ин тараф гузаред, ё ин тараф. Шумо чӣ буд байни майдон мешинед? Бузкашиҳои навбатӣ пагоҳ дар деҳаи Навобод. Ин бегоҳ хушхона дорад. Буз омад, ҳаракат кунед, паҳлавон. Солими дар майдон буда аз номи наворбардорои гурӯҳи Умед Видео, як сарбуз, не, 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 иззат, не, 5000 рубли Россия, ба болояш аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад 200 сомон пул. Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Буран, аспи Нурулло Суюшов. Мара муборак, офарин. Солим буд аз номи наворбардорони гурӯҳи Умед Видео. Аллакай дуюм маротиба солимое ки мо мегузорем, Исмат паҳлавон мегиранд, ошашон шавад. Як сарбуз 5000 рубли Россия, 200 сомон пул буд. Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Буран, аспи Нурулло Суюшев. Мара муборак. Э, Исмат, Исмат. Солим, солими калон мешавад. Тайёрия бинед, паҳлавонҳо. Ҳозир аспи омадагӣ Исмат паҳлавон, асп бо тахаллуси Буран, аспи Нурулло Суюшев. Ҳама нағз мешиносанд Нурулло Суюшев, аз деҳаи Шӯрча, истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент. Паҳлавони савораш Исмат паҳлавон. Эй, Исмат, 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 мухлисои телеграму чӣ мегӯед? Ҳайго, Исматҷон, ҳайго, ҳайго. Солими Ҳоҷи бобоя. Солими мерафтагӣ $600 амрикоӣ. Буз ба замин рафта меафтад, бад ҳисоб. Солим аз номи ёру бародарони акои Беҳрӯз Замонов, деҳаи Урметан, соҳиби асп бо номи Снайпер, яъне аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, соҳиби асп бо номи Сипар аз номи Ҳоҷи Афзалшо Дӯстбойзода, соҳиби асп бо номи Тоҷикистону Атела, соҳиби асп бо номи Бели Медвед ва Красавчик, акои Шоҳи Ҷаҳон, аз номи соҳиби асп бо номи Ситораи Чорбоғ, акои Ҷамшед, аз номи соҳиби асп бо номи Спартаки Моғиён, аспи Саиди Надир, Ҳоҷи Олам. Оламшоҳ ва бо ки буданд, бо ки буданд? Дар умум $600 ва баъд аз 4-5 солими дигар аз номи ҳоҷи Маҳкамбой Руфъатов як солими калом мешавад. Солими дар майдон буда аз номи ёру бародарони акои Беҳрӯз Замонов $600. Баба нишона карда ки зур аст, ягон аннас тегус. Солими дар майдон буда аз номи ёру бародарони Беҳрӯз Замонов, соҳиби асбо номи Снайпер, $600. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Як чанде аз ин пештар бениҳоят ҳунарнамоии хуб буд. Шавкат паҳлавон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, асп бо номи Кабирхан, аспи фарзандони амаки Абдуҷобир, Беҳрӯз Қассоб ва акои Фирӯз. Офарин. Бозиҳои дар пеш буда пагоҳ дар деҳаи Навобод ин бегони қушхона дорад. Санаи 17 дар деҳаи Турки Роҷ, санаи 18 деҳаи Зарринруд, санаи 24 январи соли равон, санаи 24 январи соли равон дар деҳаи Дашти Қозии ҷамоати деҳоти Ёрӣ бозии бузкашӣ баргузор мегардад. Ин ҷияни грезет гӯйдура. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Айда ҷимонда гурехта. Буз дар дасти Амиршоҳ, асп бо номи Прадо 0101 буд. Ҳама марҳамат кунед. Санаи 23 қушхона дорад деҳаи Дашти Қозӣ. Мардуми Дашти Қозӣ шуморо интизор. Машҳур, ҳаракат кунед, машҳур. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Блогерро тайёрия бинед. Суҷина ТВ, Водии Зарафшон, Небаюз ТВ, Беҳрӯз Қассоб, ҳама каса марҳамат кунед 23-ба. Ако шумо як интересро одам будед, ман дар дасти ман не, акоҷон, ман вазифаи эълон кардам, чора дар дасти ман не, охи раст телефон кард, ман ҳайрон мешавам вақти барам. Обрӯ дар хори як шогирдам занг мезанад, мегӯяд, хабаре дар нагирифта, чӣ мекунам шумо? Блогерро фаҳмидед-то? Боз дар дасти бобои Фахор. Ҳаракат кунед, паҳлавон, пул бегона нашавад. Кани ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда $600, 6000 сомон, $600. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Боз дар дасти Афросиёб, не, Исмат буден, Исмат, асп бо номи Буран. Аспи Нурулло Суюшов. Боз дар дасти Иззатулло асп бо номи Комиссар омад. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Омад, омад, омад. Солими дар майдон буда аз номи ёру бародарони Беҳрӯз Замонов 600 доллар пул. Иззатулло паҳлавон, аспи Ҳоҷи Маҳкамбой бо номи Комиссар ғайри иззат гардонда. Офарин, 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 офарин! Ғайри иззат гардонда, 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 ғайри иззат гардонда. О, чуд, ғайри иззат гардонда буд. Солими иззат аст. Солими дар майдон буда аз номи ёру бародарони Беҳрӯз Замонов 600 доллар буд, 600 доллар буд. Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, аспи Ҳоҷи Маҳкамбой Руфъатов. Мухлисои ракети Ёрӣ корӣ, аспи нав бо номи Комиссар. Иззатулло паҳлавон, марра муборак! Иззатулло, пеши марра бед, инҷа якамутум зиёдӣ караст. Ма метед, ма метиям. Аз номи ҳоҷи Нурмуҳаммад ба Иззатулло 100 сомонӣ тӯҳфа доданд. Зинда бошанд. Хуш омадед, ҳоҷӣ. Аспе ки марра кард, Иззатулло паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, аспи ҳоҷи Маҳкамбой, деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Комиссар, деҳаи Ёрӣ, аспи Таймиршо гуфтед, Руфъатзода Меҳваршо, фарзанди ҳоҷи Маҳкамбой. Марра муборак, мардуми Ёрӣ карӣ! Офарин! Ҳамроҳашон ҳунарнамоӣ кардан аз деҳаи Дашти Қозӣ Меҳрон паҳлавон. Офарин! Кашидан иҷозат аст. Зинда бошед, хуш омадед. Солими мерафтагӣ як сарбуз, 5000 рубли Россия. Пиёдаҳои тарафи расти рости давра, бародарои азиз, оқибтар гиред худатона. Асп ҳайвони беақл аст, бародарҷонои азиз. Ҳама каса хуш омадед, зинда бошед. Майдона холӣ кунед, ако, акоҷон, майдона холӣ кунед, акои азиз, майдона холӣ кунед. Як ҷаҳон ташаккур. Майдона холӣ кунед, пиёдаҳо. Амак, ҳамин шумо намедонам 80 боло не, ки ман аллакай чорум бор шумо илтимос, илтиҷо кардусем. Амак, дар наворон наверетон мебинанд. Амакҷон, мурамтона, ин ёнбош кие? Акоҷон, асп мебиёд. Илтимос, шумо як ҷавони дигар мебинад, вай ба болои шумо омда мешинад, ами ёнатон асп мезанадаш. Акои азиз, илтимос. Ҳазор раҳмат ҳамотон ба. Акоҷон, 2 метр, 3 метр ақиб истед. Илтимос, илтимос. Ман гап шунидосем, охи гап дар сари ҳамин аст. Ако, ако, илтимос, ако. Шумо худатона дар наворо мебинед, ҳамин ҷияну мардум мебинад. Ҳамин ақибтар истед, охи. Илтимос, акоҷон, илтимос, ақиб истед. Ако, илтимос каросем. А мо шумо ҳурмат кунем, шумо моя поймол кунед, нағз меохи ҳамин чиз? Не, албатта. Мо шумо ба навор мегирем, ин маънои ҳурмат кардани моя дорад. Яҳа, инҷаям як гал дига меҳмонхона бонин ку. Пиёдаҳо, мухлисои Иззат паҳлавон, илтимос, акоҷон, ақиб истед. Ҳоҷи ҷанг каросенатона, ҳозир ҷиғ мезанатона. Ақибтар истед. Мухлисои Иззат паҳлавон, раҳмат, раҳмат, барака ёбед. Камтари дигар, камтари дигар, камтари дигар, камтар, илтимос, ако, ба ҳурмати ман, ако, илтимос, илтимос, акоҷон, илтимос. Бинед, як гапа ман нагирифтед, ман ягон вақт гапатон намегирам. Тамошо кунед, лаба. Як ҳамён, яъне кошелёк бо паспорт. Бо пул гум шудагӣ аст, аз рӯи инсоф оварда тиед сари мара, илтимос. Пулаша мегиред, тӯҳфа мегиред, ҳамун ҳуҷҷатош дар кор аст, илтимос, бародаро. Ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда, як сар буз 5000 буда амак? Ҳамихе меамак? Як сар буз 5000 рубли Россия. Солими дар майдон буда, як сар буз 5000 рубли Россия. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Абдуманнон Опел 75 75 100 сомонӣ илова гардид. Як сар буз. Хуб, тамошобинони муҳтарам, дӯстони азиз, мана имрӯз дар майдони мо, хуб, дар таърихи мана навини Тоҷикистон бори дуввум акои Зафарҷон, акои Зафарҷон тамоми дунё мешиносад, фақат ободкор ин кас ҳузур доранд. Аз номи тамоми тамошобинон, мухлисо хушомадед мегӯем. Ака Зафар, хуш омадед. Исмат Паҳлавон. Умед. Хоб, хоб. Солими дар майдон буда, як сарбуз 5000 рубли Россия, 100 сомон пул буд. Исмат Паҳлавон, деҳаи Орӣ, асбонони Буран, аспи Нурулло Суюшев. Марра муборак, хуш омадед. Исмат Паҳлавон набераи Саъди Паҳлавон, ҷияни Муродқулу Давлат Паҳлавон. Хуш омадед, офарин. Солими мерафтагӣ аз номи Орифи Қассоб як сар гов. Поён ҳай кунед, рост поён ҳай кунед. Байни майдон бай кун, Исматҷон, байн ба ҳамун поён бурда парто. Офарин, яке аз онҳое ки дар ҳама бозиҳои бузкашӣ хизмат карда истоданд, Исмат Паҳлавон аз деҳаи Боғча. Шуд, тамом, қабул, қабул. Хизмат карда истоданд, зинда бошед. Поён баред, поён. Солими дар майдон буда аз номи ки қассоб буданд? Орифи Қассоб як сар гов. Ба болои ҳамин солим аз номи Тошпулоди Оҳангар, деҳаи Боғча, ҷамоати деҳоти Шинг 4 пар нал тӯҳфа илова гардид. Аку ин кори шумо ки ин нала дар аслтон мезанед ё дар ҳамин гови солим буда? Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Диққат кунед, рақами Тошпулоди Оҳангарам мегӯям, нависта гиред, дар кор мешавад. 92 975 914 55 85. Зинда бошад, хуш омадед. Инҷа барои ман шогирд дароз кунам. Ҳоҷи бобо, ҳоҷи, ман батед ман шогирд дароз кунам. Нонам, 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 ва шогирд сахт хизмат мекунад. Солими дар майдон буда аз номи Орифи Қассоб як сар гов, аз номи Тошпулоди Оҳангари деҳаи Боғча 4 пар нал. Шаҳзод, леб мошина бинед. 1 феврали соли 2026 дар деҳаи Моғиён бозии бузкашӣ мешавад. Марҳамат кунед ҳама каса. Шаҳзод, леб мошина бинед. Шаҳзод, занед, вақтаи поён будан монети задаи. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Боз дар дасти Ҷавҳар. Асп бояд бо номи Звер бошад. Солими дар майдон буда аз номи Орифи Қассоб як сар гов, аз номи Тошпулоди Оҳангар чорпар нал, деҳаи Боғча. Ҷавҳар паҳлавон, деҳаи Суҷина, асп бо номи Звер, аспи Абдурраҳим паҳлавон. Мара муборак, офарин. Исмат, бор кун такка. Шаҳзод, вақте ки буз боло мебиёд, съёмка кунед, вақте поён давра мешавад, занед. Фаҳмидед? Фаҳмидед? Зинда бошед. Соли мерафтагӣ чи омад? Машраф духтур. Солими мерафтагӣ аз номи Машрафи духтур чӣ? Сомоми? 2000 сомон пул. Ҷавҳар Звер охи? Ҷавҳар Звер ме? Не, не, ина. Ин ҳозираш сложно. Ай пешангаш дуруст мегӯ. Солими рафта истода аз номи Машрафи духтур пизишк 2000 сомон пул, деҳаи Суҷина, аз номи Машраф Эгамбердиев. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Гузардасти Ҷавҳар. Як минут, ако, як минут, як минут, як минут, як минут. Ина боле солимонами чӣ? Ҳозир, ҳозир, як минут седако. Як минут. Боз дар дасти Улмас паҳлавон буд, дар замин аст. Ма бода, ой, ин кас битенда ки зашта, ин киса гиред, ин киса гиред, пулашон майда кунед. Набери Ҷӯраев Раҷаб аз деҳаи Артуш, хуш омадед. Ардамеҳр ако, зинда бошед. Ахо. Акоҷон, набери амаки ҷӯра будем? Сӯҳробҷон ако, хуш омадед, зинда бошед. Акои Ардамеҳри Артуш 50 сомон монданд. Боз дар дасти Ҷаҳон Солим як сар 2000 сомон пул. Аз номи Машрафи Духтур, гузардасти Ҷаҳони Фароб, аспи Океани Шамси Чӯпон, Шамси Чӯпони Панҷакен омад. Солими дар майдон буда аз номи амаки Машрафи Духтур Суҷина 2000 сомон пул ғайри ҷаҳон гардонда. Паҳлавоно ғайри ҷаҳон гардонда. Офарин, Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, асп бо номи Океан, Океани Шамси Чӯпон, шаҳри Панҷакен. Марра муборак. Такай бардоред. Бор кун, Исмат. Ҳозира солими мерафтаги якта гӯсбанд 5000 рубли руси болош мешавад. Рост бурдам байн ба парто, Исматҷон. Рост мобам байн байгу. Якта гӯсбанд 5000 рубли руси болош ба. Ба дасти такабар нарасед, нарасед, ӯ нарасед. Майдон ба будаги така якта гӯсбанд болош ба 5000 рубли русӣ эълон кунед. Акои Азамат Шамсиев назди марра. Худо хоҳад. Азамат Шамсиев назди марра солими дар майдон буда. Як сар гӯсфанд 5000 рубли Россия. Буз дар дасти Зариф паҳлавон. Не, боз вай ки Шавкат паҳлавон, асп бо номи Кабирхан. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Аспи амаки Абдуҷобир. Не, дига будаси ё ҳавай ми лаба. Ҳамин така ки омад, ҳама паҳлавонон назди марра мебиёед. Вай, Алиҷоми Водии Зарафшоми ки аст инҷа? Паҳлавоно, баъде ки ҳамин така омада ба марра меғалтад, ҳама назди марра биёяд. Оҷбо, меҳмон ки гуфте? Меҳмон ки гуфте? Меҳмон, меҳмон ки хуш омадед? Яке аз меҳмонони олиқадри имрӯза акои Зафарҷон, ки дар тамоми гӯшаву канори курраи замин Сохтмон доранд, хуш омаданд, домҳои беҳтарина месозанд, зинда бошанд. Аз номашон $500 солӣ мемонанд ҳозир. Ҳозир ман худам мекунам, чида инҷа бача буд. Такабардор, эй, номи ҳамон кас чӣ буд? Не, не фаҳмидам ӯ. Ина тия. Якта мошин ёвим ки байн барафта иста. Бозардаси Исмат. Бозардаси Исмат паҳлавон. Ғайри Исмат гардонда. Мошин рафтос, рафтос. Ҳозир мерав. Ҳо, ҳамон ҷои одамо рафта иста. Шаҳзод чанд хон доред? Экран. Шуд. Раҳмат. Ғайри Исмат гардонда. Ғайри Исмат гардонда. Ғайри Исмат гардонда. Ҳаракат кунед. Шогирдон мехоҳад телефон мекунад. Боз дар дасти Афросиёб. Афросиёб. Шуд, шуд, биё, шуд, биё, нарас. На то такя инҷо биё. Такя нарас инҷо, Афросиёб биё. Нарас, такя парто. Набар такя, ре палвон, ре меҳмон. Такя ро биқа. Такя биё ки. Ҳама мистер хуб. Лаба. Хуб. Афросиёб паҳлавон. Деҳаи Яккахона. Ҳама истодам инҷо. Асп бо номи. Асп бо номи лидер. Аспи Шаҳзод. Охун, ҳама ҷамъ кардем биё. 2 метр ҳама то Исмат қафо ро бито. Қафо, қафо, қафо. Исмат ин полус. Сараф. Канима так эй, так қафо. Охун, қафо тара. Е қафо рой, е солма қафо ра. Қафо 1 метр қафо, 2 метр қафо. Полума ҳама инҷо буд. Э Шероз, инҷо гӯйтон. Э қафо ро метоне, илтимос кунам шумо на. Е қафо рафт. Э хон, қафо ро метон табор гуфтам, охе чӣ кардам шумо? Так кунӣ так, эй. خب با پایین تر، پایین تر. با تو قفا را. قفا را تو ای. حالش تو. ҳама гӯш кунад, гӯш кунед бародаро. Гӯш кунед. Мана ҳозир мана ин меҳмони дилӣ истодед. Дар ҳузури ҳамаи шумо мана $700 монда истоданд. Ако Зафарҷон ҳама нақд медонад. Шарташ ҳамин. Гӯш кун омад. $700 мошин байдон мешавад ҳозир. Бурда ам мошин гардонро биёр, партой мегирӣ. Я, эсе! Ҳама гӯш кардмӣ? Ду кас даст набардор. Вай мо мардак ба ташаккури зиёд. Акои азиз барои майдони мо хуш омадед, ака Зафарҷон. Е одам мухлиси асми, мухлиси одамам. $700 тоз. Тоз. Мошин ага поин том дода биё. $700. Кани? Кани? $700 майдон ба. Ҳайзат хамсам. $700 аз номи ака Зафарҷоне ки дар тамоми дунё обрӯ доранд, ободӣ карда истоданд. Майдон ба хушуд $700. Ҳар мошин шуд, дар, дар мошин. Эсо мошин куҷо рафай? 1441 дор мошината. Шуд. 700 доллар майдон ба. Ҳайҷа шеро ҷон, ҳайҷа. Ҳа? Кани кани ҳа. Кани кани ҳа. Боло як ҷо рафай нагӯйтон. Ҳайзат. Ҳа хун, ҳа? Ҳа ҷаҳон. Эй асп, эй асп нахез, эй бача, эй. Ду асп кабуд. Эй. Довуд! Довуд! Ага! Ино памех донса Довуд, алаққафош, Довуд! Ой, меҳмонои назаринтон, ой! 700 доллар. Ҳайгӯ? Ҳайгӯ, ҳай. Да пеш да. Ҷаҳони сипар? Ҳеҷан. Ха қафош дайна. Шероз. Эй, денги нигоҳ кун. Гел, ҷавон, Азамат. Азамат. Ҳайда. Азамат? 700 доллар аз номи Ака Зафарҷон. 700 доллар. Нархи дуруст не, Аллоҳ. Ҳа, янқаз бардошта наметиҳад, ана мешудааст ку. 700 доллар. Ака Зафарҷон, хуш омадед бо бародаротон, ҳамроҳотон, шогирдотон, хуш омадед. Ҳа, Шероз. Худи Шероз хам шудааст, молодец. Азамат. Ҳа, гуна? Э ҷаҳон. Ҳа, Азамат дар пеш зиёд. Ҳа, ман Азамат нигоҳ кун. Худо, ҳай. Э бача. Э Азамат. Эй, пиёда қабаров, эй, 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 қабаров, эй, эй, қабаров. Сарафҷон, вазо. Э Азамат. Э Парвиз. Одамо долларга ҷанг мекунанд. Э, э, ин бек задад. Ҳа, хун, ҳа, так даст хун ба. Так даст хун полун ба. Ҳа. Шероз, айгу, Шероз, айгу, Шероз. 700 доллари амрикои майдон ба. Ҳа. Афросо миллион ми? За миллион охи как. Майдон ба 700 доллари амрикоӣ. Э ҷаҳон. Ҳа, мутолиа полвонба, ҳа, мутолиа, ҳа. Така дасти мутолиа полвонба. Э Шероз, ҳайгӯ охи? Азамат? Чӣ мехӯрӣ ту? Харра пеш ро пеш чӣ мера? آه. Das ist Obidva. Obidva. Seni. Avcı mı kaldı lan burada? Ha biz банкир. Аз номи Зафарҷон бародари мо 700 доллари амрикоӣ. Аввал шо? Ҳа! Як, ду, се, чор. Абзор таки дар таки Абросиёб хонда таки дар пеш рафт. Я ҳайди охир Шероз. Ҳа, Азамат паҳлавон. Азамат 500 ашани ту. Азамат паҳлавон. Чашмо. Агар худо хоҳад навоботам ҳама хи мешавад. Сар хабарҳоятон оқибат чӣ мо ки бузкаш кунем, шумо тамошо хи зер карда майдон мегиред, не? Меҳмон ба раҳмат гӯед, меҳмонро хуш омадед гӯед. Ҳа, полвона, ҳа. Эшон, вай, ҷавоб куҷо мерӣ? Я ҷаҳон, я ҳайгӯ, я ҳайгӯй. Ини ки гирад дига дастан бузу гашта меорад. Афросиёб парто дар таги под. Афросиёб таги дар таги под. Эй, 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 эй. Я қамар өтіне, эй! Эй, бача, эй! Эй, бача, эй! Эй! Эй, бача, ҳа? Тинҷимӣ? Тинҷимӣ? Бара ман майдон холӣ кун. Соле дар майдон буда 700 доллар. Ана ҳамин хурсандиҳову ҳамин гуна бозиҳои ҷолибро раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ташкил карданд. Ба ифтихорашон як кафкӯби раҳтема. Офарин. Соле дар майдон буда аз номи меҳмони олиқадри имрӯза акои Зафар, домсоз, хонасоз, бунёдкор, барои мардум манзили истиқоматӣ месозанд. Солим аз номашон 700 доллар аст. Ҳаракат кунед, паҳлавоно, ин пул пули кам нест. Ҳаракат кунед. Ҳоле агар зӯр ҳунарнамоӣ кунед, ки медонад бо ягон хонаям тӯҳфа мумкин кунад. Ҳаракат кунед. Ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Машҳур ғайрат кунед. Машҳур. Ҳайгӯ. Шамсӣ. Пиёдаҳо ҳозир асп мебиёд мезанад кадомотона. Зариф ҳайгу, Зариф, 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 Зариф. Зариф ҳайгу. Азама. Яҳё ҳаракат кунед. Машҳур ҳаракат кунед, машҳур. Мана бозиву ана бозӣ. Мана солим ба шумо. Мана майдон. Мана ташкил кунӣ. Ана ин бозӣ аст. Ҳаракат кунед. Ҳоҷи Раҳмонқул, муроҷиат ба шумо аз номи кулли мардуми водии Зарафшон барои тамоми он хизматҳое ки мекунед розӣ бошед. Аз шумо Худо розӣ бошад, мардум розӣ бошад, зинда бошед, хуш омадед. Ҳазор раҳмат. Ҳар ҳафта як-ду бозӣ, бозиҳои ҷолиб рафта истодааст. Афросиёб, ҳайгу. Мо кулли мардум розӣ ҳастем. Ташаккури зиёде мардум ба. Афросиёб ҳаракат кунед, Афросиёб. Асбонони миллион. Афросиёб ҳаракат кунед, асбонони беҳр, аспи Беҳрӯз Замонов. Асбонони миллион. Мухлисон маззатон нею? Офарин, хуш омадед ҳаматон. Зариф паҳлавон ҳаракат кунед. Асп бояд бо номи рус бошад ё аспи акои Рӯҳуллоҳ бо номи Рахш. Аспи акои Рӯҳуллоҳ. Ҳаракат, ҳаракат кунед. Аз мошини поёни давра гардонда мебиёред. Боз дар дасти Зариф. Боз дар дасти Ҷаҳон. Асбонони сипар. Боз дар замин. Машҳур ҳаракат кунед, машҳур. Афросиёб асбономи миллион. Эй бача. Ҷавҳар. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Аспи Азамат Шамсиев неми теги пои бай ба Ҷавҳар ба. Лидер некуи. Боз дар дасти Ҷавҳар асбономи лидер. Ҳавайми? Аспе ки якчанд аз ин пеш ҳунарнамоӣ кард. Аспи Дастсаев буд. Аз ҳамин деҳаст, деҳаи Суҷина. Хуш омадед. Ках ҷожед, ках, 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 ках ҷожед. Ках ҷожед. Акои Хуршедҷон, зурдуруз муборак бошад, хуш омадед, зинда бошед. Акои Шӯҳрат будед, акои Шӯҳратҷон, садсолаҳо умр бинед, хуш омадед. Машҳур, ҳаракат кунед, хелоҳо ҳунар ҳаракат карда истодаед, камтари дигар ғайрат кунед, машҳур. Паҳлавоно, ҳаракат кунед, Муҳаммад Саид, ғайрат кунед. Гузардасти Муҳаммад Саид. Асби ки охи? Асби акои акои Мутаило, қамчин кунед, акои Мутаило, соҳиби асб бо номи Никои номдор. Савораи Кашмир, ё не? Кашмир? Ҳаракат кунед, қамчин кунед ва асб худаш медарод, худо хоҳад, ако, зинда бошад, хуш омадед. Хуб, солими дар майдон буда, аз номи меҳмони олии қадри имрӯза, акои Зафар, бунёдкор, манзилҳои истиқоматии баландошиёна месозанд дар тамоми гӯшаву канори курраи замин. Намедонам, объект ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад, объект доранд. 700 доллари амрикоӣ дар майдон. Буз дар дасти Ҷавҳар, асб бо номи Лидер, аспи Ислом Миргат.